Худованд ба мо ва шумо мегӯяд: эй мардум, новобаста мардуми Тоҷикистон ҳастӣ, мардуми Ӯзбекистон ҳастӣ, мардуми Қазоқистон ҳастӣ, мардуми Москва ҳастӣ, Амрико ҳастӣ, эй мардум, иттақу раббакум. Ин Худое ки холиқи шумост, аз ин битарсед, аз ин битарсед. Инна батша раббика лашадид, зеро Худои шумо бисёр сахтгир аст, ба ҳар банда ваъиди ҳақ назир аст, ки эзид дергиру сахтгир аст. Ин Худои мо ва шумо махлуқа муҳлат медиҳад, шояд ки рӯзе аз рӯзҳо ба худ биёяд ва таъкид мекунад.